Ракой хушру нигоҳ кунед. Ана мира бисёр мепурсидан марамад. Маш мода ёфтум. Салфеткаи ку болои столда монданда. Аҷоиб хушру як пачкашда 6 дона дора. Турецки оригинал андыхтаро 150 сомон. Дутта расветка дора. Бинен чӣ хушру. Ина марамад касседа дар кораи духтарако арусако. Ина бо дастархонои фасон омадагай. Ира бинен аҷоиб ай дастархонашунам. Дастархонатон чанд сомиянд? Оригиналшан тамошо бино 700 сомон 800 сомон оригинал бори Туркия. Баъд ана ёра бинен ва арусако ёра бинен салфеткош катяе ира бинен духтаро чихо хушручан марамад ина каседа дар кораи бори фасон пастелни билёшонам ҳастай оригинал метавонен дархост кунен ма рақамошонам мемонам страничкашон отметит мекунам ина хелеам ҳастай диден духтаро пастелни билё ёр нархошон чӣ хел боша Ина нархошон 800 сомона ҳастай ина оригинало и чанд сом 900 сомон. ина хеле ҳаст 900 сомон баъд ина хеле комплекти халато ҳаст халатотон чандиан комплекто 1000 сомона ҳастай нигоҳ кунен оригинал ино чанда 100 сомон. ина 100 сомон духтаро турки якм сорт ана баъд ҳаст и чия хушру Сачок дастархон. дастархону сачоқ Не, сачоки дастархон. сачоқ нигоҳ кунен аҷоиб хушру и чанд сомаи пачкаш 200 сомон 12 дона. 12 та дора фасониша бинен духтаро 12 та дора 200 сомон вишивка зар вишивка дора духтаро маҳқултон мешава ина борои оригинал бисёриё мепурсан марамад ин нуқтаи савдо рахтон медонен ки бори чандум шид ман вай мекунам набор мегирам тавсиятон метим боракои фасони эксклюзив меёра борои тоза якум сорт мебиёра ина марамад рақамашон ҳаст омада натонен нависен доставкатон мекунан баъд иҷада нигоҳ кунен пижамои фасон овардагиян диден небулои оригинал 5 тагаву 4 тагаву ҳар хела комплекто ҳастай инора бо метонен ҷудогона нархошуно айхичон пурсен марамад қайё хушруванд духтарако аҷоибот нигоҳ кунен сезони анам хешлёбкачиҳои фасони Дубай омад марҳамат качествои беҳтарин и ятша мегири ҳам удобняй ҳам бақувватан ҳичи намешаванд диден чихо хушручанд 250 сомон кадомеша мегирен духтаро 250 сомон ира бинен ишаишта хушру бори новинка ана баъд ин хеле сумочкошам аст метонен гирифта комплект кунен сумкачо тоза моли Дубая якм сорт 350 мегирен комплект мекунен ишлёбкора диден чихо бисёранд духтаро ва ёшам ам нарха 300 сомон. ина инош 300 сомон нигоҳ кунен арабский стил аҷоибот инаи санго ҳамаш тозаи моли Дубай бори алманалай духтаро марамад хутон медонен ки алманал борош чихо хушрувай и каблучокша бинен 300 сомон удобниякае ва ира бинен охе сангоша бинен духтаро марамад ма рақамашона мемонам касе дар корай ҳатман муроҷиат кунен дар авака шумода доставка мекунан ё ки биёен ай пешина тамошо кунен иҷода боини хели ва якошунам омада будай диден ё чандиян 6 сомон 160 сомон. ина ҳам 60 сомона доштиян ҳам 160 сомона иёям Дубаян ё Туркиян бори гуанҷу будай духтарако марҳамат метавонен омада харидорӣ кунен индиёзни акция рафтаистай духтарако дар ҷакардаҳои тоза Дубай беҳад хушрувани ҷакардо ҳози дига глошам астай нишонтон метим 500 сомон буда ҳози акция рафтаистай 300 сомон кардагиян як либосша бо касе ки агар ду либос гира 250 сомонӣ метиян ира бинен глоша бинен тоза Дубай духтаро аҷоиб фасонака ира бинен охе як либос ина марҳамат беҳтарин нарх шидагай ҳози сезони ҳамина омад духтаро барои туй мепурсан ягон куртаи фасони хушру боша ина марҳамат духтаро ҷакардаи 500 сомона 300 сомон шидагай агар бо дугонаотон кати ё ки хоҳаротон апоотон кати гирифтанӣ бошен дуташа 250 сомонӣ метиян мана иш гилша ишда хушрувай ишда аишда хушрувай ина барои ит вариантои беҳтарин материалои фасон тигровкашам буда ино ҳамаш оригинал Дубаян духтаро марамад бо биёен борошон ҳамаш ин нуқтаи савдора чанд боршид маш мода тавсия метим пойафзолам доран материалам доран киртаям доран ҳамаш борош туркию бори Дубаяй ина диден аҷоибот мана каседа дар корай гуфтестам ку духтаро ҳичи намешава роҳат мекунен ира медузен мепӯшен тамошобинони азиз марҳамат ма шумода як нуқтаи савдора бороша тавсия метим нигоҳ кунен охи тройкачаи фасона бин ҳамаи борошон бори Туркияю бори гуанҷу баъд бори вая Дубай
дубаю вай гуанҷу надоранд, дубаю туркӣ доранд. духтаро нигоҳ кунед. Двойка, тройка кадом намудша мегирен, ай 200 сомон сар мешад то 500 сомон. Айна борои бои гуфти гапо либосакҳои фасони кӯдаконаи эксклюзив ки ҳар ҷода нест. анам хеле дар кортон боша. ҳатман рақамашон ҳаст дар рӯи экран. муроҷиат кунен. дар равака кишмода доставка мекунанд. ина барои ид либосакҳои хушрӯ гирифтанӣ бошен. духтарако ки сифатҳои беҳтарин доранд, марҳамат нависеншона аз ами 200 сомона то 500 сомонара ҳастай. халатика бинен, двойкара бинен ва иёра бинен. духтарако хичхи хушрӯчаян бо бабочкаша намеген. аҷоибот и четвёркай пятёркаям хелеай. мана ид цветошам ҳастай. диден чӣ хушрӯ. ина барои ид барои шумо беҳтарин либосакҳои кӯдаконара овардагиянд. хитонда биёед материал бигирен, киртои тайёр бигирен, пойафзол, ина даже дастархонотон овардагиянд духтаро барои ид. ҳатто ина барои фарзандотонам метонен омада аз ин нуқтаи савдо либос гирен. рақамашон ҳаст дар рӯи экран. марҳамат муроҷиат кунен. ҷакардора диден духтарако барои ид материал мековен. марҳамат тоза материалҳои дубай новинкаҳои фасон. ина ҷакардои хушрӯ омадай 650 сомона як либосаш. ира 1000 чанда мефурӯшам бовар кунен. ина диден чӣ хушрӯчай вишификадора ки фасонак аҷоибак. ина беҳтарин вариант. нархаш 650 сомоне. ира бинен бо рангоша чӣ хушрӯ. иглиш дигай иш дигай. ина гилча майдаш ҳастай бо ина гили калонтараш ҳастай. ина баъд инаи цвета бинен чӣ хушрӯай. хулоса ҳозир сезони ҳаминояй духтаро сабукакан моли дубай и ҳич намешава. мепӯшон медузонену мепӯшен духтаро роҳат карда беҳтарин. ва и цветша бинен иққаи багатияи цветаш. марҳамат духтаракоира бинен. ина нархшон 650 сомон. рақамоша ман мемонам дар рӯи экран. баъд медонен духтаро шарфам доран. духтаракое ки мисол материалам мегиранд метавонанд шарфам гирифта аз янҷа шарфам харидорӣ кунанд бо нархҳои дастрас. ана ин новинка и чиай материалош хушрӯа аҷоибот. ин материал и чанд сомай? Ирам 600 сомон. ина 600 сомон духтаро. ай бо расветка дорен? Бале. иҷара бинен духтаро. ва ина арӯсакот қизи шумо дар инҷа будай либосҳои фасони люкс бо нархҳои дастрас. ана ино аксия шидан. марҳамат и 900 сомон дубай оригиналшай 1500 буд. ина дубай оригиналшай. бархичам бархитои оригиналай. сангчоошам пластмас нестанд духтарако нигоҳ кунен. сангош сангои шишагиай. ина як бурак биёен биненда. и паделка дора сангш пластмасай духтарако. вақте хариданӣ бошен ҳамира аҳамиятен биёен муқоиса кунен. мана ина мучам астая 7 франком. вақте 7 франк мепурсанд бисёриё. ина духтаро ай мода намерава. бинен чихо хушрӯ аҷоибоди чанд пулай? 1000 сомон. ина дар кортон боша. рақамоям хӯрака ман мемонам дар рӯи экран. доставка дар корай. муроҷиат кунен. дар равакак доставкатон мекунанд. ана бархтам доранд. бархтои вай доранд. алманал. мана марҳамат алманал кас се мепурсид. алманалам ҳастай. бо агар навурда хушрӯ найда бошен рақамо ҳаст бинависен суратоша мепартоянд. духтаракои хушрӯ ина бисёриё паплину крепои дубай мепурсанд. марҳамат ҳам дубай ҳам туркия. беҳад киртоошон хушрӯа як бурак биненда аҷоибот. ино ҳамаш дубаяна. марҳамат дубай. ира бинен чихе фасонакане. як таира мегирен чанд сол мепӯшен. ҳеҷ чӣ намешад духтаро бовар кунен. бренди глорияй. глорияра худаш бархаташ мисол 2000ай киртай духтагиш. ина паплинаша нигоҳ кунен. паплинашам ҳам хела чанд пулай паплина? 800 сомонай паплинаш. яке дар ҳақиқат ҳам хушрӯай. касе ки гирифтагиай бренди глорияра хичон медонанд дубай. баъд фатима чи? ина фатима дубай ҳастай. ё крепан материалошон креп салқинак. иам глорияя. и чанд сомай? 700 сомон. глория духтарако. фатима вай креп чанд сомай? ваям 700 сомон. ай тиграк чи? иам 700 сомон. фаҳмо. ина нигоҳ кунед духтарако дар кортон боша. ира бинен пуштагиай маълумай. аҷоибот хушрӯай духтаро. ино гуфти гапо ки ҳеҷ чӣ намешаванд. шута мепӯшен.
нисбат ба қувватай. нигоҳ кунед. Беҳтарин вариантҳо. Ман рақамашонам мемонам. Касе ки киртои намхе воимак пирсидеста буд, киртои фасон, пас биёен. Иҷада баъд шарфҳои кори дастиам доранд. Ина нигоҳ кунед, кори дастӣ ёд буд тамоман дига хелаи ваёш калонай диден. аҷоиб кори дастиш калони хушрӯ. Иҷада шарф бисёрай 150 сомон ва ё диден корои дастӣ 150 сомон шид. Дига цветошам астай. Оз духтаро дига цветошаму вайшам. Шарфошонам я бурак нишонитем я буро нигоҳ кунен. Ина марама ҷимҷимак дуракҳои фасон хушрӯ Дубай 150 сомон. Бе ҷимҷимакаш 140 сомон. Корои дастиш бу калон ай духтаро муҳрадуракош. Хулоса ина беҳтарин вариантҳо. Шарфҳо дай чанд сум сар мешавад? 120 сомон то 220 сомон. 120 сомон сар мешавад то 220 сомонира шарфҳо. Ҳамаш моли Дубай ва Туркиям дори иҷада туркишам ҳастай. Рақамашона ман мемонам дар рӯи экран. Марамад муроҷиат кунед духтаро. Касседа дар корай дарава как доставкатон мекунанд. Мушобинони азиз, марамад кассе ки бархат гирифтанӣ буд. Ина аксия рафтаистай. Аз аксия истифода бурда харидорӣ кунед. 1199 сомон шид. Анамхе бархатои 1500 сомон ва 1600 сомона. Беҳад хушрӯанд моли Дубай. Бинед чӣ хушрӯчане. Патошонам аҷоиб иҷа бо кори дастӣ рафтага. Инаи новинкаҳо ҳастай. Манаи моделҳо ҳастай. Бисёриё мехостанд. Кам мондаге аз ҳамин ҳисоб нархошона 1199 сомон кардагиянд. Духтаро анамишам ҳам қахушрӯе аст ки мана нигоҳ кунед танада бо аҷоибай. Мана касседа дар корай метавонен инами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст муроҷиат кунед. Дарава как шумода доставка мекунанд. Нарх арзон шудагиай. Иқа обуфи хушрӯ овардай бренди Мор. нигоҳ кунед аҷоибот. Диден обуфи идона. На беҳтарин моделако омадагиай. Марамад метавонен дархост кунед. Дарава как доставкатон кунанд. 350 сомонай. Тоза моли Туркияй. Ана баъд кроссовкиҳои мужской омадагиай. Ино аму брендояй ку воимо духтаро. Марамад ира то 700 мефурӯшанд. Ози иҷада 500 кардена. 500 сомон кардагиян. Ишам ҳамин нархая? Мана ишам ҳамин нархай. 500 сомон. Марамад ина касседа дар корай кассе гирифтагиай. Аксия шида буда ин то 700 мефурӯхтанд. Аксия шидагиай. нархошон 500 сомон. Ман рақамашонам мемонам. Чӣ саволе дорен? Марамад муроҷиат кунен. Хоҳен биёен аз наздик бинен багирен. Хоҳен нависен доставкатон мекунанд.